ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба кулли бинандагони шабакаи садои умед ва ба кулли нафароне ки алҳол моро тамошо карда истодаен. навори имрӯзаи мо дар бораи яке аз репхон бо номи Шон МС, шояд ки бисёриҳо шиносен. як наворе карда гузашта буд, бисёриҳо шояд ки дида бошен. дар бораи хайрия хост ки як навор кунем, гап занем ки оё мо розӣ ҳастем ё ин ки на. дар навор гуфта буд ки ҳар моҳ ма садои умед гап надорум ва бо як янгаи дигаи ришторак дорем ку ҳамуна ном гирифта буд. гуфт ки ҳамин мисол $100 ҷамъ кунем $400-500 мешавад. мисол ба як кас мо равон кунем, ӯ рафта мисол ҳамин хеҷода хайр кунад ё ин ки як каса зам битем. дар бораи ҳамин сухан кардани ҳастам. аз ҳама шумо хоҳиш мекунем то охири навор тамошо кунед. бисёр чизҳоро аз ин навор меомӯзем иншоаллоҳ. хуб, мавзӯъро шурӯъ мекунем. Шон МС бародар аз мо наранҷ, то охири навор тамошо кун, иншоаллоҳ ҳамаша мефаҳмӣ. ман да ягонтаи шумо бадӣ надорум, на да блогеред, на да реперед, на да артистед, на да приколистед, да ягонтат кор надорум. вақте ки навор карде ки $100 биё ҷамъ кунем, хайр кунем, мега хайра чунон ку ки дасти чапат нафаҳмад. шояд ки ҳамон суме ки хеле адад гирифтӣ, $100 гуфтӣ, ман мумкин ки бар зиёди ҳамин ҳар моҳ хайр кунам, мумкин 10 баробари ҳамин хайр кунам, як худованд медонад. аммо хайра рӯшод намекунанд. номерои ма дар хитам буд, дар наздиконатам буд, метавонистед ки ба ман муроҷиат кунед ки ҳамин корро ташкил кунем, чӣ хел аст. ман розӣ мешидам дар ин ҳолат ва аз дигар блогерҳо ҳама занг зада мегуфтам ки хай нами хали корай, марҳамат биё барем як мактаб да, як оба, як камбизоада, яъне ки ёрдам кунем. лекин бародар, кори худат хатогиш дар ин аст ки дар онҷа чандин блогерҳоро ном гирифтӣ, шояд ки яхе ҳамон блогерҳош ҳамин қасм кор накунанд. вақте ки вай наметавонад, ман дар чандин комментариҳо дидам ки вай рӯш сиёҳ, вай оқи падар ина ин корро накард. дар ҳаққи вай мисол гапҳои ноҷо задаам дар ҳаққи чандин блогерҳои дигар ки ӯ дар ҳаминҷа иштирок накард. ва чандин блогерҳоро ном гирифтӣ. дар инҷа як блогер дигарам дид, рӯз силкаша ба мо равон кардан, гуфтан тамошо ки дар инҷа тра прикол карда истодааст. мо ҳам прикол кардан метавонем. ба чӣ хотир намекунем? ба хотири ӯ, оне ки моро ҳамеша назора карда истодааст. бародари азиз, як чиз дигарро ба худат расонданӣ ҳастам. худат мисол қимор реклама мекунӣ, один XBet. дуюм мисол реп мехонӣ. реп ҳам худат медонӣ ки ҳаром аст, худат медонӣ ҳаром аст. вақте ки аз роҳи ҳаром чизе ки мисол фоида дидӣ, ӯ сумшам ҳаром аст. чизе ки ҳаром шуд, ӯ сумшам ҳаром мешавад. аз ҳаром гирифта хайр ҳалол аст, ҳарома ба ҳалол арараш карда истодаӣ. вақте ки мехоҳӣ ки хайр кунӣ, навориш накӣ. боги бар як мактаби вайронада, як ҷо об овардан дар кӯра, як камбизоата, як маъюба, як каси дигар да хайр кӣ, навориш накӣ. мисол бар бути ҳамихе. барои чӣ ки охи ман қатъи худат дози кор бикунам, суми ҳалола қатъи ҳарома арараш кардан, ин ҳаша ҳам мо ҳам гунаҳгор мешавем. то бугӯ ки ман дигар один XBet реклама намекунам, мисол қимор реклама намекунам, мисол границае ки ман сум мегирам, ин ҳамин қатъи ман метавонам қатъи шумо кор кунам. мо алҳамдулиллоҳ, агар дида бошем, мо один XBet қимор реклама намекунем. мо фақат чӣ кор мекунем? ҳамн граница, борбарӣ, билету ин хали кори бародароро ҳам пеш мебарем. ҳам мисол мардумам чизои зарурие ки ба мардум фоиданок аст. аз о қиморе ки худат реклама мекунӣ, як кас медор да оҷа бой метия, як кас мебара, да буриданаш ҳам ту гунаҳгор мешавӣ, да бой доданаш ҳам гунаҳгор мешавӣ. хай ки калимаро ман барои худат нагум, чунки ва ҳамон бародароне ки ба ман силка равон карден, гуфтен Шон МС-ро гӯш бикун, дар гапи ҳамин чӣ гуфтанӣ ҳастӣ, ё ки дигарша равон карден ки дар гапи чӣ гуфтанӣ ҳастӣ, намеха гапе ки доштам бароятон гуфтам. бародар Шон МС ба ягонтат бахилӣ надорам валлоҳ. ман дуо мекунам ки ҳама миллион подписчик шавед. ман ягонтада на бадӣ дорум, на бахилӣ дорум, ягон чӣ надорум. ман гуфте ки дар ҳамон наворот ки мисол ё метавонед дар комментария ҷавоб диҳед, метавонед дар номер ҷавоб диҳед, метавонед дар видео ҷавоб диҳед. ин ман видеоша қабул кардаму ба худат ҷавоб додам. ин мисол бехафагӣ шавад. мисол ягон хизмати дигар боша, марҳамат, мо дар хизматем. чӣ хизмате ки боша, ай даст мо омада ки иншоаллоҳ баҳри тамоми бародарон мекунем. ин ҳамиқа гап буд, ай мо наранҷ. хитам иншоаллоҳ ки мефаҳмӣ. яки ман дар инҷа мисол ҳадис наовардам, худат медонӣ, бароям қа наовардам. агар ки лозим бошад, иншоаллоҳ ҳадисҳо зиёд ҳастан меорум.
ин ҳам гап чап доштем дар бораи ана ҳамин бародарое ки ба мо ссилка равон мекардин, моро безор кардан. Ҳамин сабаб ман навор кардам ки дар гапи чӣ гуфтанӣ ҳастӣ. ҳозир агар ман худам занг зада дар телефон ба худат мегуфтум, ин бародарое ки ма дар ссилка равон кардаги ҳастанд, инҳо бехабар мемонданд. ба ҳамин сабаб навор кардам ки бибинанд ман чӣ мехостум. ва бародари азиз, ман хайр мекунам, алҳамдулиллоҳ, ин хайра ман ба хотири Аллоҳ мекунам ва ба касе ҳам ман навор намегирам, нишонаш наметем. Хайри бародарое ки ба ман равон мекарданд ки хайр ки ман ҳавонора нишон медодам, дигар хайрое ки ман худам мекунам, ман ора нишон наметиҳам. барои ман савоб намераса вақте ки ман миннат мекунам ки омад ҳеҷа ин қадар хайр кардам гуфта. ба ҳамин сабаб ман ба навор намегирам. хуб, хай душманҳо дар бурдборӣ, инсонҳое ки моро намёк метиҳен, ҳар гапҳо мегӯянд, шумо дар бурдборӣ ҳамеша хоҳон ҳастем. ба ягон тадкоре надорам. Шон МС ё ин ки дигар блогерҳо аз мо хафа нашавен. худованд ҳаматон дар бурдборӣ, худованд ҳамамона ҳидоят кунад барои сироти алмустақим. дар паноҳи Аллоҳ бошед.